Дар замони муосир муносибат ба илму технология ва навовариҳо ба куллӣ дигар шудааст. Ҷомеаҳо зарурати онро дарк карда дарёфтанд, ки рушди илму технологияҳо метавонад сатҳи зиндагӣ, рақобатпазирии иқтисодӣ ва амнияти онҳоро боло баранд. Дар натиҷа тақрибан ҳамаи кишварҳо, аз ҷумла Тоҷикистон низ, ҳадди ақал бахше манбаъҳои худро ба дунбол кардани илму фановарӣ ихтисос медиҳанд. Боиси хушнудист, ки имрӯз Тоҷикистон ба марҳалаи нави рушди иқтисодии иҷтимоӣ гузашта, мувофиқи талаботу тағйирот дар фазои геоиқтисодии ҷаҳон иқтисоди миллиро таҷдид менамояд ва аз тарафи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон солҳои 2022-26-ро соли рушди саноат эълон карданд ва ихтироъкороне ба монанди Саид Парвиз як майдони васеъро фароҳам овард, ки имконияту истеъдоди худро дар соҳаи илм ва саноат санҷанд ва дар пешбурди ҷомеа саҳми сазоворе гузоранд. Саидпарвиз Саидғуфрон, номзади илмҳои техникӣ, дотсент, узви вобастаи Академияи муҳандисии Ҷумҳурии Тоҷикистон, дорандаи медали хизмати шоиста, Аълочии маориф ва илми Тоҷикистон буда, фаъолияташ дар корҳои методӣ, нашри китобу дастурҳо, монографияҳо, воситаҳо ва барномаҳои таълимӣ низ хеле назаррас аст. Ӯ бо пешниҳод намудани ихтирооти хеш, деги обгармкунии сӯзишвориаш сахт бо оташдони дорои шиддатнокии гармии ҳаҷман тағйирёбанда собит намуд, ки қаламрави инсон номаҳдуд аст ва нерӯи одамӣ бекарон. Мегуфтед, ки идеяи тавлиди ана ҳамин дастгоҳ чӣ гуна ба зеҳни шумо омад? Рости гап, ин дастгоҳ як сол, 2 сол не, қариби муддати як 15 сол зиёд, масалан, мо дар коркард кардем. Аз соли 2019 мо патенташа гирифтем. Ман ба тарафҳои тамоми минтақаи Тоҷикистон вақте сафар мекардам, медидам, ки, масалан, оташдонҳо гуногун, гармкунӣ гуногун, дар ҳар як хона, масалан, ҳар якта, масалан, печка барои гарм кардан монда шудааст, гарм бухорӣ мегӯянд, монда шудааст. Ҳамин идея омад ва бо роҳбарии устодам Сулаймонов Абдусаттор Абдулхайрович мо тасмим гирифтем, ки як пече месозем, ки дар як печ тавонем, ки тамоми сӯзишвориро истифода бурда, яъне сӯзишвории сахтро. Инҷа, масалан, ҳаст дар бараш якта бункер, ки мо дар бар, масалан, пайваст дар худи топка пайваст карда шудааст. Метавонем як 700-800 кило ангишта ҳамроҳ кунем ва муддати 2-3 рӯз зиёд мо наздикӣ нашавем. Мегуфтед, ки офаридаи шумо чӣ дигаргуниеро ба вуҷуд овард ва чӣ нафъе расонида метавонад ба мардум? Масалан, котёле ки мо пешниҳод кардам, камхарҷ аст. Имрӯз дар тамоми дунё як сухан фақат дар тамоми роҳбарият ҳам дигар рафта аст, ки камхарҷӣ ва каммасрафӣ истифода барем таҷҳизотое, ки имрӯз мо дорем. Таҷҳизот нисбат ба таҷҳизотҳои хориҷи кишвар сохтанаш хеле арзон аст. Агар мо таҷҳизотҳои хориҷиро, масалан, 10, 12, 15, 20 ҳазор сол хонем, ин сохтани барои, масалан, барои 50 киловатт 5,5 ҳазор сомон масраф шуд, сохтем. Қаҳрамони мо дар натиҷаи мушоҳидаву омӯзиши хусусиятҳои табиати Тоҷикистон ба хулосае омад, ки ин таҷҳизоти ихтироънамудааш бояд ба шароити кӯҳӣ, пасту баландиҳои кишвар мувофиқ бошад. Саид Парвиз зикр кард, ки техника ва технологияи замони имрӯза ба рӯзгори мардум сабукиҳои зиёд оварда, мушкилиҳои зиндагии эшонро осон месозад. Мақсади асосии он аст, ки барои гарм кардани хона ва бо оби гарм таъмин намудани хона, яъне оби гарм барои ошхона, дигар дигар ҷо ва гарм кардан, ҳамчун системаи гармидиҳӣ, системаи хона. Дастгоҳ, яъне ки дар амал татбиқ гардидааст, дар куҷоҳо истифода бурда мешавад? Дар худи интернати махсус, ки дар шаҳри Ҳисор, масалан, ҷой гирифтааст, дар он ҷо, масалан, дар татбиқ аст. Дар худи боз интернати махсуси ноҳияи Лағш, дар яке аз, масалан, сарҳад, дидборгоҳи сарҳади ноҳияи Шӯробод, Ёл. Имсол мо ҳамин таҷҳизотро дар худи як фабрикаи мурғпарварӣ дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ ира мо пешниҳод кардем ва татбиқ аст. Муддати 2 сол шуд, ки кор мекунад. Саид Парвиз имрӯз собит намуд, ки инсоният бо кашфу ихтироъ дар самти техника ва технология барои ба вуҷуд омадани тамаддуни нисбатан нав шароит фароҳам овардааст. Суоле ба миён меояд, ки дастгоҳе, ки баъд аз чунин мушкилиҳоро паси сар намудан офарида шуд, чӣ бартарӣ аз дастгоҳҳои мавҷуда дорад? Асосан дар худи таҷҳизоте, ки мо дорем, таҷҳизот, яъне ки асосан дар Тоҷикистон, агар мо нигоҳ кунем, сӯзишворӣ аз ҳама маъмул ин сӯзишворӣ сахт аст, яъне ки ангишт, ҳезум, дигар дигар аст. Лекин ҳар як ангишт, ҳар як ҳезум, яъне ки хосияти физикию химиявии худро дорад. Ҳар як ангишта, масалан, ҳар як сӯзишвория дар як, масалан, оташдон сӯзонда наметавонем. Масалан, дар Тоҷикистон ман қариб ҳашт манбаъҳои ангишт будам барои корҳои илмӣ кардан, дигар кардан. Масалан, ангишти назарайлоқ, барои сӯзондани он ҳамин, масалан, оташдони мо бояд хурд бошад ва ангишти зиддӣ бошад, агар оташдони калон дар кор. Масалан, аз ҳамин лиҳоз ҳамин решёткае, ки мо дорем, дар худи асоси вай пасту баланд мешавад. Дар ҳолати, масалан, пасту баланд кардан худи ҳаҷми дохилии, масалан, оташдон чӣ кор мекунем? Мо хурд мекунем ва мутобиқат мекунем ба ҳамон ангиште, ки барои мо лозим аст. Якум коре, ки мо ҳаст, навгоние, ки мост, дар худи оташдон аст. Дуюм бошад, агар, масалан, мо дар болои оташдон мемонем як баке, масалан, як ҷузъи дигар аст, ки ин барои таъмин намудани оби гарм аст. Агар мо аз бозор якта, масалан, дег, як, масалан, ба забони тоҷикӣ дег тарҷума кардан, ба забони котёл аст, масалан, агар мо харидорӣ кунем, он фақат барои гарм кардани об ё ин ки фақат барои системаи гармидиҳӣ аст. Лекин ин таҷҳизоти ман барои як якбора ҳам оби гарм метиҳад ва ҳам барои системаи гармидиҳӣ истифода бурда метавонем. Об гарм мешавад, ани система барои системаи оби гармидиҳӣ меравад. Ин дуюм, масалан, навигарие, ки дар системаи ман аст. Сеюм ин аст, ки бисёртар вақте ки мо ҳамун дуд мегӯянд, масалан, газе, ки хориҷшаванда, як якбора ба атмосфера вақте мо мепартоем, ҳарорат хело баланд аст, ҳарораташо мо истифода намебарем, яъне ки якбора ба боло мепартоем. Дар ин деги ман бошад, бинед, агар, масалан, бинед, аввал ба боло меравад, баъд ба поён меравад, баъд якбора дар боло ҷамъ шуда, баъд ба боло меравад. Яъне ки мо аз рӯи қонуни физикӣ гӯем, сатҳи конвективии онро мо зиёд кардем, сатҳи гармигирира, яъне ки гармиша мо гирифтем. Агар ҳарорате, ки ба берун партофта температура, масалан, ҳарорат ба, агар ҳамин қубури дудбаро рост бошад, аз 400 градус баланд бошад, дар ин ҳолат мо температура ба 70-80 градус оварда расондем, яъне гармиро мо муфассал гирифтем ба худмона. Ана система барои системаи гармидиҳӣ аст, масалан, барои системаи, амо системаи гармидиҳӣ, яъне системаи отопление мекунем, масалан. Яъне ҷузъиёти мухтасари ин системае, ки мо пешниҳод кардем, дар ҳамин аст. Гарчанде фарҳанги чӣ гуна зистанро дар шебу нишеманҳои рӯзгор таҷриба карда бошад ҳам, дар интихоби касб панди зодмандонро мақбули дилаш донист, ки мегуфтанд: оини хушбахтӣ на аз кӣ будану кадоми мақомеро соҳиб гаштан, балки чӣ гуна зистан аст. Саид Парвиз Саидғуфрон хатмкардаи худи ҳамин Донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи академик Муҳаммад Осимӣ мебошад. Ӯ соли 1998 донишгоҳро аз рӯи ихтисоси таъмини газу гармӣ ва ҳавотозакунӣ хатм намудааст ва фаъолияти меҳнатии худро худи ҳамон сол, яъне аз соли 1998, дар кафедра оғоз намудааст. Яъне ки устод дар вазифаҳои ассистенти кафедра, муаллими калон ва дотсенти кафедра идома додааст. Инчунин фаъолияти устод дар зинаҳои роҳбарикунандаи донишгоҳ аз муовини декан оид ба таълим шурӯъ намудааст. Инчунин дар вазифаи муовини декан оид ба донишҷӯёни шаҳрномавӣ, декани факултети сохтмон ва меъморӣ ва дар вазифаи мудири шӯъбаи магистратура фаъолият намудааст. Саид Парвиз имрӯз ҳамчун омӯзгор ихтироъкор байни ҳамкасбону ҳампешагон нуфузу эътибори зиёде пайдо кардааст, зеро ихтирооти пешниҳод намудаи ӯ хеле хуб пазируфта шуд. Саид Парвиз Саидғуфрон дар кафедри мо Вазифаи мудири кафедраро дар ӯҳда дорам. Бо роҳбарии ин кас дар кафедра имрӯз корҳои илмӣ ва ихтироотҳо хеле хуб ба роҳ монда шудааст. Яке аз самтҳои корҳои ихтироотии ин кас якҷоя бо кафедра ин зиёд кардани гармимуҳофизатии конструксияи иҳотавии биноҳо мебошад. Оид ба ин дар кафедра аллакай якчанд корҳои таҷрибавӣ озмоишӣ гузаронида шуда, як блокҳои ихтироъ карда шудааст, ки дар он коэффисиенти гармигузаронии он нисбат ба дигар маводҳое, ки дар сохтмон истифода мешавад, хеле кам мебошад. Ҳамасола дар саросари кишвар бо баргузор гардидани озмуни ҷумҳуриявии «Илм фурӯғи маърифат» чеҳраҳои нав, омӯзгорони эҷодкор бо лаёқат кашф ва муаррифӣ гардида истодаанд. Маҳз ҳамин озмун сабаб гардид, ки нафарони боистеъдод ба омӯзиши илмҳои дақиқ рӯй оваранд. Озмуни ҷумҳуриявии «Илм фурӯғи маърифат» моро водор сохт, ки бештар ба илм таваҷҷӯҳ намуда, сафи ихтироъкоронро афзун намоем. Боиси хушнудист, ки имрӯз дар донишгоҳу донишкадаҳои кишвар сафи омӯзгорони соҳибистеъдоду донишвар рӯз аз рӯз зиёд мегарданд. Ба кадом хотир ин чорабиноро пеш бурда истоданд? Ба хотири оне ки мо ҳам ба монанди давлатҳои тараққӣ карда ихтироъкорони худро дошта бошем. Ихтироъкорон бисёр дорем мо, ҳамина ба берун бирорем. Масалан, яъне ки имрӯз барои ҳамаи ихтироъкорон, тамоми қишри Ҷумҳурии Тоҷикистон як майдоне пешниҳод намуданд, ки мо худро нишон диҳем. Яъне ки яке беҳтарин идеяҳое аст, ки метавонем, ки дар оянда барои техника ва технологияи Ҷумҳурии Тоҷикистон як саҳми худро гузорем. Ҳар як иштироки ӯ дар озмунҳои байналмилалӣ муаррифгари илми тоҷик аст. Дар конференсияҳои байналмилалӣ, ки солҳои гузашта гузаштем, ман дар шаҳри Самарқанд, Ҷумҳурии Ӯзбекистон иштирок кардам. Яке аз конференсияҳои байналмилалӣ буд, ки аз хориҷи кишвар бисёр одамҳо иштирок мекарданд, мутахассисон. Ва ҳамин сол дар моҳи апрел, ба фикрам, буд, дар шаҳри Нукус, дар худи давлати Қарақалпоқистон иштирок кардам дар озмуни омӯзгорони беҳтарини чор давлат, ки дар он ҷо як ҷои намояна гирифтем. Боз дар худи шаҳри Фарғонаи Ӯзбекистон иштирок кардам. Соли гузашта бошад, дар худи давлати Чин қариб як моҳ бо омӯзгорони кафедра ҳам дар конфронс, ҳам дар курсҳои бозомӯзӣ ва ҳам дар озмун иштирок намудем. Имсол бошад, дар худи ҳамин толор озмуни байналмилалӣ ба вуқӯъ пайваст, ки аз худи кафедраи ман ду команда, ду тим иштирок намуданд. Ҳар як тим дорои чор нафари донишҷӯ буданд. Тими як тимам ҷои якум ва тими дуюмам ҷои сеюм ноил гашт ва сафарбар гаштам барои иштирок кардан дар озмуни байналмилалӣ дар Ҷумҳурии Хитой. Ҳарсола дар донишгоҳи техникӣ ду бор озмунҳои ихтироъкорон ба амал меояд. Ман қариб ки дар ҳар як озмунҳо, озмунҳои шаҳрӣ буд, аз тарафи шаҳр гузаронда мешуд, аз тарафи донишгоҳ гузаронда мешуд, ҳам худам, ҳам шогирдонам иштирок мекардам. Ва то ҳол акун моҳи апрел боз як озмуни худи донишгоҳӣ ҳаст, ки мо ҳамроҳи шогирдонам тайёрӣ дида истодем, ки ду шогирди ман баромад бояд кунанд. Ва самтҳои корҳои илмӣ дар кафедра имрӯз бо роҳбарии ин кас хеле хуб ба роҳ монда шудааст. Чӣ хеле ки дар навор дида истодем, якҷоя бо Донишгоҳи давлатии шаҳрсозии шаҳри Тянзини Ҷумҳурии Мардумии Чин як лабораторий, як озмоишгоҳи замонавӣ дар ин ҷа кушода шудааст, ки дар ин ҷа мо якҷоя бо омӯзгорони кафедра фаъолият карда истода, самараҳои илмии ба даст овардаро барои корҳои илмии худмон пешниҳод мекунем. Саидпарвиз қайд менамояд, ки ҳеҷ гоҳ бо қаноат созиш наменамояд, зеро роҳеро, ки ӯ интихоб намудааст, поён надорад. Ӯ аз душвориҳо намеҳаросад. Арҷ гузоштан ба ҳар дақиқаи рӯзгорро ба ӯ зиндагӣ омӯхтааст. Расидан ба қадри ҳаёт, талош кардан, ғулом набудан ба нотавониҳо, мубориз будан, шукргузорӣ кардан, дӯст доштани зиндагӣ, дӯст доштани ҳар лаҳзаи он. Ҳар як шахсе, ки дар як озмун иштирок мекунад, бо боварӣ меравад. Ман боварӣ доштам, вале вақте ки иштирок кардам, бинед, масалан, дар сатҳи ҷумҳуриявӣ 25 нафар дар ҳамин номинатсияи мо буд ва 25 нафар аз қади кӯча наомаданд ва ям ихтирои хубе доштанд, яъне ки тамоми таҷҳизотҳое, ки доштанд, ба талаботҳо ҷавобгӯ буданд. Ман аҳсан мегӯям ба ҳакамон, ки аз байни 25 нафар барои онҳоам ҷой додан хеле душвор буд. Бебоварӣ ягон инсон ягон ҷо рафтанаш он қадар хубӣ надорад. Бо ҷое ки рафтӣ, ман фикр мекунам, бо боварӣ рафтан дар кор. Вақте боварӣ кардӣ, ба ягон чи ноил мегардӣ. Дар ҳақиқат, ман боварӣ доштам, ки соҳиби ягон ҷоизае мегардам. Асосан мо ташаккури зиёд бояд гӯем ба ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, ба худи роҳбарияти донишгоҳ, ки барои мо шароити хеле хуби муҳайё сохтаанд, ки мо бояд беғарз аз оне ки омӯзгор ҳастем, мо бояд ба касби худамон, масалан, ҳамчун сохтмончӣ, ҳамчун ихтироъкор фаъолият кунем. Ҳоло мо дар яке аз, масалан, устохонаҳое, ки бо шарофати роҳбарияти давлат, ҷаноби олӣ, Пешвои миллат Эмомалӣ Раҳмон ва худи ҷаноби Си Цзинпин кушода шудааст, яке аз устохонаҳое, ки байни ду давлат аст, давлати Чин ва давлати Тоҷикистон, мо дар ин ҷо, масалан, дар ҳам дарсҳои амалӣ ва корҳои ихтироъкориро мебарем. Бисёртар шавқи донишҷӯён бисёр баланд аст. Ҳарсола бо донишҷӯён мо бисёр кор мекардам. Беғарз аз оне ки ҳамчун омӯзгор ҳастам, ман омӯзгори касбӣ ҳастам, омӯзгоре, ки касб меомӯзонам нисбат ба донишҷӯён. Вақте бо донишҷӯ дар бисёр озмунҳо иштирок мекардам, аз соле ки аз соли пеш, аз соли 2008 дигар, масалан, иштирок кардам ва имсол бо тавсияи баъзе аз рафиқон хостам ман худам як бор иштирок кунам. Агар ман хел гӯям, дуюм сол иштирок кардам. Соли якум аз, масалан, аз ноҳиявӣ бо баъзе чиё, масалан, давом дода натавонистам ва имсол хушбахтона то дараҷаи он расидам, ки ҳамун дипломро бо имзои ҷаноби олӣ, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ба худ гирам ва даст гирам, яъне ки ҷои яке фахрии озмуни «Илм фуруғи маърифатро» ноил кардам. Ӯ имрӯз дар Донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи Муҳаммадҷон Осимӣ дар баланд бардоштани сатҳи таълиму тарбияи ҷавонон хидмати пурсамар ва босазо анҷом дода истодааст. Яке аз ҳадафҳои дар пеш гузоштааш омода намудани мутахассисони сатҳи баланд мебошад. Ҳар як чизе, ки муҳаббат набошад, он ояндае надорад. Ман гуфта гузаштам, ки дар давраи донишҷӯӣ, масалан, ман мехостам сохтмончи, меъмор шавам, яъне ки ҳар коре, ки ман кардам, аз муҳаббат буд, аз пешбарии, масалан, худи падару модар буд, аз пешбарии, масалан, худи устодони донишгоҳ буд, ки ман ба ҳамин ҷода омода расидам. Рисолати хешро дар он мебинам, ки ман мехоҳам, ки дар оянда хизмати худро ба миллату давлати худ кунам, барои пешрафти миллати давлати худ як саҳми худамро гузорам ва мехоҳам, ки дар оянда бо тайёр намудани шогирдони лаёқатманд, бо тайёр намудани, масалан, ихтироъҳои нав. Мо имрӯз шукри давлату миллат, шукри Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон мекунем, ки барои мо як имконият ва шароити хуби муҳайё сохтааст, ки мо омӯзгорон, мо мутахассисон. Ман ҳарчанд гуфтам, ки ман омӯзгор нестам, ман омӯзгори касбӣ ҳастам, барои касб омӯзонида ҳастам. Дар бисёр сатҳҳо кор кардам, ҳам сатҳи декан буд, масалан, муовини декан буд, сардори шӯъба буд, мудири кафедра буд. Ман мехоҳам саҳми худро дар ояндаи ҷумҳур гузорам. Ин омӯзгори серталош дар таҳқиқи илмии бунёдӣ ва амалӣ дар самтҳои афзалиятноки илмҳои техникии ҷамъиятшинос корҳои самарабахш анҷом доданист. Таманно мекунем, ки дар оянда низ пайроҳаи дастовардҳояш зиёд гардаду чун машъали фурӯзон дар даврони истиқлол фаъолияташ аз ин ҳам густурдатар гардад.